ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Чемпиони вазни ним вазнин UFC Алекс Перейра оиди Магомед Анкалаев ва оиди суханҳои ӯ фикрҳои худро баён кард. Анкалаев ҷангори ҳаматарафа сахт буда аллакай муддати дароз аст ки дар сатҳи баланд баромад мекунад. Аммо ман ҳам дорам корҳое ки аз онҳо фахр мекунам. Ман чемпионам, ӯ бошад довталаб аст. ӯ оиди ман суханҳои пасту баланд мегӯяд, аммо ман бошам рафтори хоксорона карда истодам. Анкалаев мегӯяд ки бо ман ин корро мекунад, он корро мекунад. Халил Раунтри ҷангори беҳтарин аст, аммо ӯ зидди ман ягон кор карда натавонист ва ба фикри шумо Анкалаев ягон кор карда метавонад, гуфтааст Перейра. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Алекс Перейра зидди Магомед Анкалаев расман эълон карда шудааст ва ин муҳориба рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 баргузор мегардад. Ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян ба Чарлз Оливейра ки интизори муҳориба зидди Ислам Махачев аст ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. довталаби рақами 1 ном дорад ва номи ӯ Арман Царукян аст. Агар ягон кас довталаби рақами 1 шудан хоҳад, пас ӯ бояд ки бо ман ҷангад. Ман тайёр ва кушодаам. Барои номи маро гирифтан натарсед. Ваъда медиҳам ки ман шуморо сахт намезанам, навиштааст Арман. Бояд гуфт ки чанд рӯз пеш Оливейра эълон карда гуфт ки интизори муҳориба зидди Ислам Махачев мешавад, лекин агар ки Ислам моҳҳои октябр баргаштан хоҳад, пас Оливейра ният дорад ки ягон муҳорибаи дигар гузаронад. Ва дар охири ин суханҳои худ Оливейра эълон карда гуфт ки чемпиони вазни сабук ном дорад ва номи ӯ Чарлз Оливейра аст. Аз ҳамин сабаб Арман ба ӯ чунин ҷавоб дод. Варзигари тоҷик ҷангори вазни 61 кг UFC Муин Ғафуров баъди ғалабаи дурахшони худ дар турнири UFC 311 ба ҳамаи мухлисони худ миннатдории худро расонида чунин суханҳо навишт. Ташаккур ба ҳамаи мухлисони ман барои дастгириҳои сахтатон. Дастгириҳои шумо ба ман қувва мебахшад ки ба октагон баромада рақибони худро пора пора кунам. Ҳар яки шумо ба ман мотиватсия мебахшед ва мо якҷоя ба қуллаҳои баланд мерасем, навиштааст Ғафуров. Ва дӯстон, ногуфта намонад ки барои Муин Ғафуров ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC шуд ва аз рӯи шартнома ин охирон муҳориба буд. Ӯ дар UFC 2 боғ ва 2 ғалаба дорад ва умедвор мешавем ки ташкилот бо ӯ шартномаи нав мебанданд ва мо шумо баромадҳои Муинро дар UFC хоҳем дид. Ана ба худи Муин бошад худбарқароркунии зуд ва муваффақият орзумандем. Чемпиони вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси ба чемпиони вазни сабук Ислам Махачев ҷавоб дод. Ислам баромади олиҷаноб нишон дод. Майкано ҷангори сахт аст ва коре ки Ислам бо ӯ кард арзандаи эҳтиром аст. Махачев чемпиони беҳтарин ва ҷангори бузург аст ва эҳтироми алоҳида барои суханҳои ӯ ки гуфт ки дар 3 вазн чемпион шуда метавонад. Аз ҳамон рӯз ман ба ин суханҳои Махачев аҳамияти калон надодум, чунки ҳозир ҳамаи таваҷҷӯҳи ман дар муҳориба зидди Шон Стрикланд аст. Лекин ба ҳар ҳол Махачев кори хуб кард ки ин суханҳоро гуфт. Ҳозир Ислам ин ҷангро соҳиб шуда наметавонад, чунки ин чиз маъно надорад. Лекин агар лаҳзае фаро расад ки ба ман ягон кас визов надиҳад, барои ман рақиб намонад, пас ҳамон вақт бо ӯ ҷангидан хеле хуб мешуд. Ислам бо ҷангварони ҳақиқии вазни миёна тамрин мекунад, лекин чемпиони вазни миёна дар UFC танҳо як кас аст. Барои ҳамин ташаккур ба ӯ барои суханҳои гуфтааш, лекин ҳозир ин чиз маъно надорад. Ман медонам ки ӯ муҳорибаҳои вазнин мехоҳад, аммо ман ҳам муҳорибаҳои вазнин мехоҳам. Ӯ ҷангори калони вазни сабук аст, аммо бошам ҷангори калони вазни миёнаюм. байни мо дар қаду қомат фарқият хеле калон аст, гуфтааст Дуплеси. Хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев баъди ғалаба дар муҳориба зидди Ренато Майкано эълон карда гуфт ки барои муҳориба зидди Дуплеси тайёр аст ва агар ки UFC ба ӯ шартномаи ин муҳорибаро равон кунанд, пас Махачев онро қабул мекунад. Лекин чӣ гуна ки мебинем худи Дуплеси барои чунин муҳориба розӣ нест. Ба фикри шумо дӯстон, Махачев дар чунин муҳориба шанс дорад ё ин ки Дуплеси ӯро ба осонӣ манъ мекунад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.